ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахшт ҷ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар омхали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсул, ягон аппарат, ягон компания чизе ки барои реклама кардан, барои фурӯхтан бошад, маромад сурат маълумот шавад, дар WhatsApp имо экран бода рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навраста хонаҳои фурӯшӣ, дута хонаи фурӯшӣ аз ноҳияи Фархор, аз ноҳияи Рӯдакӣ, аз шаҳри Душанбе, аз ноҳияи шаҳри Туз, хоб шаҳри Бохтар, Рӯдакӣ, хоб Ваҳдат, Ҳисор ва аз поёни Корвонам хонаҳои фурӯшӣ ҳастаем. ҳам замин, ҳам хона, ҳам квартира аз шаҳру ноҳияи Тоҷикистон. барам видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментарӣ насте ки аз куҷо ба шумо хона, замин, квартира лозим аст, мо дар видеои оянда пешкаш мекунем ва курси имрӯза 136 сомонӣ навори имрӯза расад мекунем. То охираш тамошо кунем. маромад рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба сарҳади Қазоқистон гузашта рафта биёянд комфортно, мо ба шумо тавсия метиҳем пересечение граница Акаи Бекзодро. ин ака зиёда ай 10 сол аст ки дар ҳамин соҳа кор мекунад. дар ҳамин соҳа яъне ки ба сарҳаду рафта одан бурда меорам. хоб шуморо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи метро ва дигар территорияи Люблино омада худашон қабул мекунанд ва ба самти Қазоқистон соқу саломат бурда меоранд. нархи бурдан овардан бо маслиҳат тариқи мошинои комфортна чанд намуд мошин доранд ки ҳар рӯз рест доранд. мошин буда дурнуш люксай. ин ҳамин мошини хучона дурнушон люксай, кондиционер вайфай дорад. хоб ду рақама, ҳар рақамошон WhatsApp имо дорад ва рақамошон 24 соат кор мекунад. айноми канали мо яъне ки сухан кунем бо ягон сом муомила мекунанд. ҳар рӯз рест доранд. хоб ягон саволу иловагӣ боша, ягон маълумотшо хӯён агар фаҳмидан, шумо дар ҳамин рақамошон нависед ки занг занед, ҳамаашо ба шумо фаҳмида метиҳанд. маромад. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст. дӯстон, срочная қарор дорад дар ноҳияи Фархор, дар деҳаи 50-солагӣ, дар ҷои беҳтарин. 8 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 14 хона кардагӣ тайёр аст ки об ва свет аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, дегдонхона, навес ва дигар магазин дорад. хоб ошхона, баня ҳамаш тайёр аст. назди ҷои ҳезмхона, навеси калон барои ҳезмонӣ ва магазин дорад ки магазинам тагоштияш кардагӣ, болош пӯшондагӣ. обшим гирдихона, полни ход маҳкам, дарахтони мевадиҳанда, обсеб, зардолу, ангур, олуча ва дигар чизо дорад. боз дар бари ҳамин магазинда бо дута хонаи барака дорад ки ваашни коробка аст. хоб дар дурни хона аст дӯстони азиз кондиционер, стиральни машина, холодильник ва хоб мотори насос барои качайкам дорад ки ҳамаш қатиш метиҳанд. ошхона, баняку, дехдонхона ҳамаш 100%, магазинам дорад дӯстони азиз. срочна бо ҳама чизи чораш фурӯхта мешавад бо нархи 190 000 сомонӣ ки боз муомила дорад. хонара мега аз пеш омада бинед, маъқултон шид, муомилаи хуб карда метиҳем. бениҳоят вариантҳои хуб дӯстони азиз ки бо қатиш ки мақсад ки қатиш дошта кондиционер, стиральни машина, холодильник ва мақсад ки мотори насос ҳама чӣ дошта. дарахт парақ қоидави хона тайёра медорои зиндагӣ мекунем. якумаш рақамҳои мегафон, ахираш 11 дастӣ, дуюмаш рақамҳои Россия, имо, WhatsApp дорад. ҳам рақамҳои Россия кор ҳам Тоҷикистон бо имо, WhatsApp ҳам доранд. ҳуҷҷатҳои хона 100%. гирди хона полни худ бо семинблок маҳкам. маромад срочна бо арзон ва муомилаи хуб дорад. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст ки аз ноҳияи Фархор срочна дар Уртабыз, дар Навбунода. дӯстони азиз, ноҳияи Фархор, ҷамоати Уртабыз, Навбунода. 7 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 14 хона фунда меқати деволош дислои бардоштагӣ аст. об ва свет аст. дӯстони азиз, гирд ва нашта одамо зиндагӣ дорад. нархаш бо маслиҳат фурӯхта мешавад, яъне ки нархаш ягон қимат нест. исоюш мегӯяд мақсад срочна, нархаш бо маслиҳат. ноҳияи Фархор, деҳаи Уртабыз, Навбунода. хоб нархаш мега арзона, мега мақсад ки муомила карда метиҳем, мегӯяд яъне бо маслиҳат. хоб дута рақамҳои Тоҷикистон ай соҳиб шуш ва якаш рақамҳои Россия, инашам ай соҳиб бош, WhatsApp доранд. срочна мега нархаш бо маслиҳат, омада бинем, маъқултон шуд, муомила мекунанд. 14 хона фунда меқати дислои деволош бардоштага ва 7 сотиқ замин, об свечам мега ҳаста. хоб ягон маълумотҳои иловагӣ хӯён агар фаҳмида, дар ҳамин шумо рақамошон шумо занг занед, ба шумо фаҳмода метиҳанд. маромад. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, аз территорияи Душанбе, шаҳри Душанбе пойтахт, дар ноҳияи Фирдавсӣ, наздики Корвон.
4 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 5 дар хона кардагӣ ҳастае ки об ва света ҳастае, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, байн, калидор дӯстони азиз. хона фақат ҳамин мақсад ки падъабои тайёр фақат рангу бор модагӣ беруншам рангу бор ва дуруншам ба маъқули хитон, яъне абои дигар чиша хитон мекунен. хоб ҳамом ва дигар ошхона дар дуруни хона ҳастае. нархи хона мегӯяд 400 000 сомонӣ ҳастае. бо мегӯяд муомилаи хуб мекунем. хона ҳамаш проектҳои нав замонави дӯстони азиз. нарха 400 бо савдо дорад. дута мега баня дорад ва яктага мега термиксам дорад дӯстони азиз. дар дурушае фақат ҳамин камтар рангу бор мондагиае. ина рақамҳошон дар поини видео ба қадами шумо ки лозим ҳастае. маромад занг занед. дорухонаи шифофармо доруҳои табииро ба шумо пешниҳод мекунад. эпимедиумная паста барои бақувват кардани бадан, шахсоне ки бефарзанданд. фито свичей, равғани гули садбарг ба мушкилоти дил ва гардиши хуни рагҳо, дарди сар шифо мебахшад. чуда масло, равғани сиёҳдона барои тамоми дардҳо. омега 3, равғани донаи каду барои захми меъда. сенол барои вазни зиёдатӣ. самиюнван барои зиёд намудани вазни бадан, шахсоне ки харобанд ва бисёре аз намуди доруҳои дигарро ба шумо пешниҳод менамояд. бурда расондан ройгон мебошад. ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае дӯстон, срочна қарор дорад дар шаҳри бухта, шаҳри қурғонтепа, пеши зубной, яъне ки бургерда, мағозаи азимда. духонага квартира ҳастае ки дар 5 ошина қарор дорад. 60 квадрати метре бо обсвои таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дорад. дом худаш доми 6 ошина ҳастае, дар 5-умаш қарор дорад. хона ремонтҳои замонавӣ люкса мега собитони азиз. алиш намешава мега то қассум. нархи хона 329 000 сомонӣ ҳастае ки мақсад ки хайк намедорум суми нақта мега. хобаки арзон шав дар пеши ҳамун квартира мекунем. мақсад ки арзониша хитон аз пеш рафта савдо мекунем. рақамҳошон ва видео ҳастае. хона беҳтарин ҳолатда доми нав ҳастае. пешашда мақсад ки ҳамаи намуд чизо ресторан, мақсад ки бургер ва мағозаҳои калону донишгоҳ ҳастае. маромад дигар маълумот аз худашон. мегзарем ба 5-ум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон, срочна қарор дорад дар шаҳри ҳисор, дар ҷамоати уртабизда. 7 сотиқ замин маҳсулот дорад ки дудар хона кардагӣ дӯстони азиз ки хобхона бо ғишти мақсад ки пухта ва болош пӯшондагӣ ҳастае. фақат коробкае. хобгирд ва нашта одамо зиндагӣ дорад. нархи хона мега 80 000 сомонӣ аст дӯстони азиз, бо муомила дорад. шаҳри ҳисор, ҷамоати уртабиз, 7 сотиқ замин дудархона ва нархи 80 та. рақамҳошон тисел дигар маълумотои пурра аз худашон маромад. мегзарем ба 6-ум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри ваҳда, дар ҷамоати чиртак гуфтагӣ ҳастае, соҳибуш. 3 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ ҳастае. гирдиванаш полни худ маҳкам, дар тирезаҳои нав, пешхона наве дӯстони азиз. хай хона дуруш аст, суратош нест. намедонам ки мумкин коробка ҳастае, мумкин ремонт дорад, нагуфта. дар тирезаш як часпондагӣ хонаи навсухта ҳастае. 3 дар хона мегӯяд 172 500 сомонӣ. нарша ҳами хел соҳибуш монда бо мекард муомила дорад. шаҳри ваҳдат, ҷамоати чиртак 172 сомону 500 сомонӣ. 175 обшим. хоб рақамошон ҳастае мегафон. кадоми шумо агар ҳамин хона маъқул боша, хоҳед маълумоти бештар, маромад занг занед. мегзарем ба 7-ум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ ҳастае дӯстон, срочна қарор дорад дар шаҳри бухтар, дар наздикии бозори ҳоҷишариф гуфтагӣ ҳастае, соҳибуш. 2 сотиқ замин маҳсулот дорад ки дудар хона кардагӣ ҳастае ки якта кайдо, якта кухни, якта дегдонхона, баням, ҳоҷатхона дорад. хона мега ҷои беҳтарин, ремонтҳои беҳтарин дӯстони азиз, яъне ки ҳамаш тайёр ҳастае, медори фақат зиндагӣ мекунӣ. назди бозори ҳоҷишариф да гиҷошта имина бухтон тариқи телефон маълумотша мегирен. баня, кухни, калидор, ҳоҷатхона ҳамаш қоидави ҳастае. нархиш 300 та мега бо муомилаи хуб мекунем. метавонем мега срочна. маромад дӯстони азиз, рақамҳошон ҳастае мегафон. метавонем бештар маълумотро аз худашон гирем. ва агар шумо дар махалли хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, обшим, чизе ки барои реклама кардан шуд, барои фурӯхтан, маромад сурат маълумотро рӯй реклама мекунем. лайкотона фаромӯш накунед, гузоред ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо дӯстони азиз подписааш кунед ва навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба 8-ум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастае дӯстон, срочна қарор дорад дар шаҳри душанбе, дар 104 микрорайонда. духонага квартира ҳастае ки дар 5-ум ошина қарор дорад. 40 квадрати метре бо обсвои таъмин аст.
ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис дорад. Дом худаш 6 ошхона аст, дар панҷумаш қарор дорад. Кирпични доми новостройка дӯстони азиз, хуб 40 квадрат мега соҳибаш, хуб ремонтуш хай мешавад барои зиндаги кардан, техпаспорт аст, хуб хай ванна, саундусел, дигар чизҳои лозимӣ дорад. خب نرخش میگه 350,000 سومونی است با معامله کردن میتیم و دوستان عزیز رقمشون مگافون اتاپلین همه چیزی لازمی رو داره میگه خیر کدام معلومات چه نفهمیده باشین کدام معلومات چه خواهید فهمیدن شما تماس گیرین با شما فهمونده میتین و از کدام تریتوریا با شما خونه زمین کوارتیره که در کارتون باشد تنها در تگ کامنتری ما نویسین ما در ویدیو آینده یافتیم جدا کرده پیشکش میکنیم لایک обязательно گذاری فراموش نکنین نوارا подписаться کنین سیلکاشه мегзарем ба наҳам хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон срочна қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз дар тарафҳои мақсад ки ҷамоати обшорон гуфтагӣ аст соҳибаш 10 сотиқ замин аст ки 3 дар хона кардагӣ аст ки бараш дар калидор ҳоҷатхона баня аловхона дорад дӯстон азиз хона хоб яъне коробка гӯя меша пеш хона нависта хонаи навсохт аст обсвеча мега ҳаста агар харидори аниқ боша мега срочна арзон карда метавонем як калидори дароз дора мегӯяд якта кухни якта аловхона як баня дорад дӯстон баня кухниш дурунии хона аст ва берунда ҳоҷатхона обсвечам ҳаст нархи хона 110,000 сомонӣ аст бо муомилаи хуби хуб дорад мо бисёри баъд такрор намекунем шахсоне ки агар дар кортон бошад аз ноҳияи шаҳри Туз ҷамоати обшорон марамат дигар маълумот аз рақамҳои поёмда мегзарем ба даҳам квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст ки срочна қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фидавсӣ поёни корвон қафои мағозаи 7 ахтар назди гимназияи Нуриддин аз роҳи Калон мега тақрибан зиёд 200 метр дӯстон азиз аз роҳи Калон пеши корвон 200 метр як хонага квартира аст ки дар дуюм ошина қарор дорад 48 квадрат ва ду хонага карда мешавад бо свет таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни дорад дӯстон азиз дар дуруни квартира мегӯяд холодильник термис хоб кухни гарнитур ва ремонташ беҳтарин хоб хона мегӯяд квартира срочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 260,000 сомонӣ ки бо муомила дорад мағозаи 7 ахтара мегӯяд ақиб шуда нархи 260 савдо мешавад дом чанд ошина иша нагуфтиянд хоб марамат дигар маълумоти пурра аз худа шуд дӯстон азиз ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо